салом дӯстон, дар ҳаёт ҳар воқеоти рухдода ва ё рух надода сабаби худро дорад. Чанд рӯз дар канали мо хабарҳои муҳим ба шумо пешниҳод нашуданд. Мо намехоҳем баҳона ҷӯем, аммо бовар кунед, барои нашр нашудани видеоҳо сабабҳои узрнок буданд. Барои ҳамин аз шумо узр хоста ба нашри имрӯза оғоз мекунем. Аввал каме суҳбат дар бораи бозиҳои Лигаи Аврупо хоҳад рафт. Дар бозиҳои имрӯза аз бозии Омонияи номаълум ва Манчестер Юнайтед чеҳраи Криштиану муҳимтар буд. Ӯ боз дар ҳайати асосӣ ҷойгоҳу мавқеи худро пайдо кард, аммо танҳо дар бозии Лигаи Аврупо. Ҳанӯз пес аз шурӯъ шудани бозӣ қарор гирифтани Роналдо дар ҳайат гапу чапи зиёдро ба миён овард. Барои мисол нимкунатгари собиқи Манчестер Юнайтед Пол Сколс ворид кардани Роналдоро ба бозӣ беэҳтиромӣ нисбати ӯ шумурд. Мо чанд сония пас ба фурҷа дар бораи ин ва дигар хабарҳои муҳим ҳарф мезанем. Ҳоло бошад бори дигар хоҳиш мекунам фаъолии худро нишон диҳед. Дар канал обуна шуда мисли пештара моро ҳамроҳӣ намоед. Лайк ба ин видео ва комментарияи шумо водор мекунад ки мо ҳар рӯз кор кунем. Дӯстон, баъди бозиҳо дар Евроҷумҳур рақобатҳо дар топ-5 чемпионати Аврупо интизор аст ки асостаринашон рӯзи шанбе мегузарад. Барои бозам ҷолибтар кардани ин бозиҳо шумо метавонед аз хизматрасониҳои дӯстони мо аз 1x истифода баред. Дар он ҷамъ вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди MG077 соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Легендаи Манчестер Юнайтед дар мавриди мавқеи Роналдо дар даста чунин изҳори назар кард. Бо фикри ман ин беэҳтиромии тенхак дар нисбати Роналдо буд. Ин ҳолат ҳатто бадтар аз он буд ки Роналдо дар рақобат бо Ман-Сити ба майдон наомад. Ӯ истораи сатҳи ҷаҳонӣ аст. Ман намегӯям ки Криштиану дар синни 37-солагӣ бояд пайваста дар майдон бошад. Барои Роналдо бар ин бозингар мотиватсия пайдо кардан дар Лигаи Аврупо хеле душвор аст. Ишора кард Сколс. Таври бозиро дидем гапи ӯ ҳақ баромад. Криштиану дар майдон гӯё буду гӯё набуд. Ҳама кӯшиш мекарданд то ба ӯ дар задани гол кӯмак расонанд, аммо худи Роналдо гӯё намехост. Худи бозӣ бо мушкилиам бошад бо ғалабаи манчестериҳо ба анҷом расид. Дубли Решфорд ва як голи Марсиал пирӯзии Манчестер Юнайтедро бо ҳисоби 3-2 таъмин карданд. Ғайр аз ин бозиҳо албатта хеле зиёд сурат гирифтанд ва мо танҳо асостарини онҳоро ба шумо пешкаш хоҳем кард. Монако дар майдони худ тавонист Трабзонпорро мағлуб намояд. Бенедер имсол маънашаванда аст. Ӯ дар ин рақобат боз дубл карда як голи дигар дисасӣ зад. Монако бо натиҷаи 3-1 рақибашро мағлуб кард. ПСВ ба рақиби худ Цюрих умуман имконият надода бо ҳисоби калони 5-1 дастболо шуд. пирӯзии Реал Сосидаро бар Шериф фаромӯш намекунем. Голҳои Давид Силва ва Элустонда ғалабаи Баскоро таъмин карданд. Пешсафии Премьер-лигаи Англия Арсенал дар майдони худ Буде Глинтро қабул карда ғалабаи калон ба даст овард. Рома бошад аз Бетис бо ҳисоби 2-1 шикаст хӯрд. Дар бораи ояндаи Месси як нуқтаи муҳимтарин маълум шуд. Худи Лео дар бораи ин ҳарф зад. Қаблан мо мегуфтем ки ҷоми ҷаҳони Қатар барои Месси охирон мусобиқоти бузург хоҳад буд ва ӯ инро тасдиқ кард. Ман алан ки қарорамро дар ин хусус баровардам. Мундиали соли 2022 охирин ҷоми ҷаҳон барои ман мешавад. Ин нуқтаро дар бораи ояндаи Месси фаҳмидем. Як ҳолати дигар дар бораи имрӯзу фардои футболбози аргентинӣ маълум нест. Шартномаи ӯ бо дастаи ПСЖ тобистони соли 2023 ба анҷом мерасад. Соли матраҳ ҳамин аст ки ӯ карьерашро дар куҷо идома медиҳад. Оё дар ПСЖ мемонад ва ё ба ягон кишвари дигар меравад? Тасаввур кунед ки барои Месси вариантҳои давом додани фаъолияти футболбозиаш зиёданд. Маълум аст ки Барселона дилаш доғ мебошад то ин легендаи худро баргардонад. Бекхем аз он тарафи уқёнус Мессиро ба дастаи Интер Майамии худ даъват карда истодааст. Медонед, шояд мо дар оянда Месси ва Роналдоро як ҷо дар ҳамин даста бинем. ҳадди аққал дар пирӣ бо асо дар даст ҳам бошад, ҳамин ду нафар дар як даста бозӣ кунанд. ҳадди аққал як бозӣ. Атрофиён ва пайвандони Месси медонанд ки дастаи шаҳри Париж мехоҳад шартномаи ӯро тамдид кунад. худи Месси айни ҳол як чиз мехоҳад. Барои Лео муҳим аст ки пеш аз ҷоми ҷаҳон сари ӯро бисёр гаранг накунанд. охирин ҷоми ҷаҳонро Месси мехоҳад бо бузургии худ ба анҷом расонад. агар ӯ Аргентинаро қаҳрамон кунад, баъдан ҷои холии Марадона бо мӯъҷизаи Месси пур карда мешавад. Холаси калон ин мавзӯъ танҳо пас аз ҷоми ҷаҳон ҳаллу фасл хоҳад шуд. айни ҳол Месси бо тамому ҳушу гӯши худ дар фикри андешаи бозӣ дар ПСЖ ва омодагии беҳтарин ба ҷоми ҷаҳон мебошад.
дар бораи шартномаи Эрни Холланд бо дастаи Манчестер Сити чӣ гапҳое мебароянд? Яке мегӯяд ки пас аз 2 сол Дилхо даста метавонад ӯро бо арзиши 150 миллион бихарад. Дигаре ин сирро ошкор мекунаду ки Сити ӯро бо нархи қиматтар аз Неймар мефурӯшад. Сеюмин бар он аст ки тамом Холланд то синни солаш ба ҷое нарасад дар дастаи Манчестер Сити бозӣ хоҳад кард. Аммо аз ҳама варианти афсонавӣ медонед кадом аст? Гӯё дар шартномаи Холланд банде аст ки тибқи он бозингари норвегӣ пас аз 2 сол метавонад ба Реал гузарад. дар ин мавзӯъ аз сармураббии Сити Пеп Гвардиола ҳам суол карданд. гӯш кунед, ман шартномаи Холландро метавонам аз саҳифаи якум то охир дар пеши шумо қироат кунам. дар он ҷо чунин банде нест ки Холланд пас аз 2 сол футболбози Реал мешавад ва ягон бор чунин банд дар он ҷо вуҷуд надошт ва вуҷуд дошта наметавонист. ҳамин Гвардиола як кораш ба ман маъқул аст. баъзе гапҳоро рӯшод мегӯяд. барои мисол қаблан гуфт ки ягон нафаре ба Сити барои харидани Бернардо Силва наомада буд. пас он маълум шуд ки хабари гузариши эҳтимолии бозингари португалӣ ба Барселона танҳо буфтаи рӯзноманигорон буда. охир рост мегӯяд, дар Сити ҳам ҳеҷ кас аблаҳ нест ки мардаки рафтаниро бигиранд. боз Холланд фардои дигар ва ё баъди шом 23 голи задаи Муҳаммад Салоҳ ва Сон Хеймин ду нафар дорандагони кафши тиллоии Премер-лигаро дар мавсими гузашта метавонад такрор кунад. айни ҳол ӯ 14 гол дорад, аммо чунин ба назар мерасад ки дар ҳар лаҳза рекорди рақами 1 ва нодире аз ҷониби ӯ гузошта мешавад. замони Гвардиола гуфта буд, иваз кардани Агуеро имкон надорад. чунон менамояд ки ин фиреби бузургтарин дар таърихи футбол аст. Холланд ҳамаро зеру забар кард. он рӯзе наздик шуда истодааст ки шартномаи Карим Бензима бо Реал Мадрид ба таври автоматӣ ба муддати 1 соли дигар тамдид мешавад. яъне қарордоди ҳамлагари фаронсавӣ бо Реал то соли 2024 идома меёбад. ин рӯз ба 17 октябр рост меояд. шартномаи Карим ҳатто дар утоқҳои Бернабеу дар Мадрид тамдид нашуда дар шаҳри Париж идома хоҳад ёфт. ман албатта дар бораи маросими супоридани ҷоизаи туби тилло ҳарф зада истодам. гап сари он меравад ки дар қарордоди кунунии Бензима банде аст ки дар он бо ҳарфҳои ғафз чунин омадааст: агар Карим соҳиби туби тилло шавад, пас қарордоди ӯ бо Реал Мадрид ба муддати 1 соли дигар автоматӣ тамдид хоҳад шуд. тавре шумо пай мебаред имсол ҷоизаи туби тилло насиби ягон каси дигар ғайр аз Бензима шуда наметавонад. дар мавсими сипаришуда ба ӯ ҳеҷ кас ҳатто наздик шуда натавонист. ғалаба дар Лигаи Чемпионҳо умед ва боварии Бензима ва кулли мухлисони Реалро даҳчан кард. Дилхон нафарро пурсед ва ӯ мегӯяд ки дар мавсими гузашта беҳтарин бозингар кӣ буд. хоҳ профессионал бошад, хоҳ мухлиси оддӣ, ҳатман Бензима барояш варианти ягона аст. хабарҳо дар бораи ояндаи Карим ҳам вақтҳои охир тамоюли афзоиш доранд. баъзеҳо бар он назаранд ки Бензима метавонад корномаашро дар Фаронса идома диҳад. аз ин кишвар таваҷҷӯҳ ба ҳамлагар хеле зиёд аст. ҳамчунин андешаҳое ҳаст ки ҳамлагари фаронсавӣ пас аз Реал ба Амрико рафта чанд сол дар он ҷо бозӣ мекунад. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.